маркази раводиди Литва дар ҷумҳурии Тоҷикистон баста мешавад. Дар ин бора Настоящее время дар такя ба Вазорати умури дохилии Литва хабар додааст. Бино ба иттилои манбаъ, аз моҳи октябри соли 2025 маркази раводиди Литва дар Тоҷикистон расман фаъолияти худро қатъ менамояд. Сабаби баста шудани марказро ба он рабт медиҳанд, ки шаҳрвандони Тоҷикистон, ки барои кор кардан дар ин кишвар раводид ба даст оварданд, баъди сафар ба қонуншиканиҳои зиёде роҳ медиҳанд. Дар хабар гуфта шудааст, ки қисми зиёди шаҳрвандони Тоҷикистон, ки ба Литва муҳоҷират карданд, дар ширкатҳое, ки бояд он ҷо ба фаъолияти меҳнатӣ машғул шуданд, кор намекунанд. ҳукуматдорони ин кишвар гуфтанд, ки муҳоҷирони меҳнатии тоҷик Литваро танҳо ҳамчун як восита барои гузаштан ба дигар давлатҳои Аврупо истифода бурда, баъдан ба кишварҳои дигар, ки он ҷо музди меҳнат нисбатан баландтар мебошад, мераванд. тавре сарвари хадамоти муҳоҷирати Литва Эвиля Гудзинскайте гуфтааст, ҳадаф аз бастани маркази раводид дар Тоҷикистон монеъ шудан ба муҳоҷирати ғайриқонунӣ ба давлатҳои Аврупо мебошад. ӯ гуфтааст, ки агар шаҳрвандони Тоҷикистон майлу хоҳиши дар Литва кор кардан дошта бошанд, метавонанд дар худи Литва раводиди кориро ба даст оранд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.